салом дӯстони азиз, имрӯз бошад видеои ма имҷа сар мешавад. Ба фикрам овозам камтар паст омадаасе, барои шавай ма гап одамо хованд. И видеои ма аралаше амхел бигӣ мешава. Барои чанд рӯза видеое аяр ҷои қайқа кадаги видео берем бинен чӣ хел шохунам. Ай ма борона камтарак видео кадам. Айдан триза касос хай наметава боронам. арҷопаракай видео. Хай то ахири видеоро бо мо бошен, тамошо кунен ку чӣ гапай, чӣ кор борай. Насиб боша имрӯз якҷо мехмони мерем. Чӣ хеле ки гуфтам мехмони омадем. Ази дар пеши падези ами хонае ки мо мехмони омадагием. Камтарак видео кардам пеши ами падез. Дӯстони азиз, хай намахел. хайна дӯстони азиз, мо дар ташкили шиштагӣ хурдесем. Хостам камтарак видео кунам. Инам хеле ташкили айрӯи садай аҷоибот. хай дӯстони азиз, амха камтарак видео кам дар ҷои ташкилия ка маза накора ишон наметам. барои мо хай нимними ишон додам. бол ягон кас ҷанг накна. хубай дӯстони азиз, дар иҷо бошад ма берун буромадам. камтарак хел ай торикӣ бигем видео кадесам. ма фирдавса кофтани буромадагием. дӯстони азиз, якум бора бача ма берун буромагиай амхел бега торик шидай, олиам хона омадаги нест. буромам гуфтум ку бинум ки ҷо шидай. қатияд талабашон амҷа бозӣ мекуна. ина дайду ай усу пайдо шид. манав ба сариамро рафтеса будам ки омадеса. хайқа ҷанг шам кардам дар амиҷа. барои намози шом гузашта. кӯдак даракш нест, телефон бода дасташ надора. қаждад кем ки озим я замони дига меои ҷойне бия. балинҷа ма буромам ҷа бирсипосаш дорам. уҷада будем қатия ошуно ами талабошон бозӣ кадаям самакат бозӣ. хайқа ҷанг када хона бо ина мебармаш. камтарига бамбона бо чирам берунам видео кадем. дӯстони азиз, анҷа свет дош гирён чхел хушрутофти сегорка падези моай хулиганай дайдукла нимишава авардем. ана чхеле гуфтам видеои ма дӯстони азиз арҷо паракай имрӯз бошад. рӯзи дигарай бо дариҷа намха сарои кӯдакорай бора гуфтам барои мактаба пас кунам. парик махал бурдемшон. намха занакан сар пас куно занакан.
фирдавсака дарака боиҷа давлатҷонака десан кам камакма иркутск рафтагӣ бидем айҷа китай коротай да китаю ами сарои гудокорма да ҳамунҷо паскам дидам ҷои парегмаха чиш очиратай гуфтам бия бора сарошона паскни просто мам хеле тамошо омадагием китаи горо дӯстони азиз айҷа баъд чӣ гирифтем яда чиз дигар дар кор буд гирифтем ина бо дариҷаш рафтесем аллакай хона рафтесем хози чизои гирифтагимонам бо як ҷои дига дал ҷои тоҷикуай ина қирғизи тоҷика узбакам чӣ ам хел чизои ба камаз меёранд тарбизи харбизи мева об метан даиҷаш буда параш килоаки амҷа хай қарак харид кем манам адиёлай гирифтем 2500 рубл хачхали гуфтам ай об то мевҷаш нам хел кам камак мева гирифтем дӯстони азиз хеле кам тарак харид кем бо помидор харидагием ашик помидор гирифтем болгарский боли як коробкаи дига гирифтем вошта балкони дига ма видео накам дӯстони азиз ам чизое ки калон будан сразу балкон бурвардем дига видео накам и чизое ки барои хой хӯрдани хмо насиб бошад закуска гуфте мекунем анами адиёлака гирифтам барои рӯи дивани худам бинед чӣ хел хушрӯякай ирама адиёл 650 рублаем кутаи город гирифтем анаи дарҷа гилкарам ая гароти худмони дӯстони азиз рафтам чӣ хеле хай гуфтам ами видеои мо чанд рӯзай иш бо рӯзи дигар шай хел 3 дона гилкарам шидаги дами гароти мо яча рӯзо кам дабдем бурдем имрӯз иша гуфтам бе биканам ма видеош кунам ам хавардам я шуштума дарами дек майдаш каму дохтам як сар меҷӯша баъд мегирем анам хел дӯстони азиз бо ҷигори гирифтаги будем ҷигори красноярскиш гуфтан аям ҷое ки гуфтам тоҷико рафтем харид кем ҷигори беҳад безебам пӯчондаринашон хая гуфтем я меҷӯшонемшон бишава мешава наша ҳеҷ кас неки нахӯрд чон ҷигориро амаша мусор фирдодем мазза надорам қа безеб ки хайёр ма барои гилкарам тайёр кесам аз дариҷа ма дудона тухм гирифтам дудона тухми ма кам дӯстони азиз бо якта дига ҳамроҳ мекунем 3 дона тухм камтар намак барои чи мирчинам хел сиёҳ камтар орд ҳамроҳ мекунем ҳамаша якҷо омехта мекунем баъд хай аллакаямай мо шумо ка дӯстони азиз медонем ира хай бапростам хел яишон дига додем баъд арои пилта рӯғанаки бондем ҷӯшид хай мепазем мегирем хам халос амаша якҷо аралаш мекунем мумкин овозои ма паст омеса боша барои шавайна 3 тухмша ҳамроҳ мекунем асос 4 тухм кунем бо хубтаре ҳамаш дад хушрӯ мебара ма 3 тухм даташид 2 тухм 3 тухм шид хай тухм дига гуфтам кунам дига накам дӯстони азиз 3 тухма ам хел бар намак чиша ҳамаша якҷо месанҷем маззао чиша хелам хелака аллакаямай мо шумои хел гилкарам тайёр карданша медонем хай бо ма ҳар кас хай ҳар хел бо мекуна ба фикрам хелам хел дӯстони азиз рӯғанама бондам азима дарҷа мегӯй рӯғани ма ҷӯш шидаса неки ҷӯш нашидай аз систа рӯған ам хел яктам хел мебонем мечиндаст ҳаҷашама тездавак бондам